Субҳ хайр, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Анами намуд материалҳои дубайскиро хостум барои шумо нишон диҳам. Ино ҳамаш сангошон майдаяй, дизайнерскияю сангои майда задагияй. Чӣ хеле ки медонед, санги майдатараш бо қиваяй, қиматтарай. Нархҳои ино аз 160 сомон сар мешава, анами намуд дубайскира, то 200 сомона. Анами санги майдаш. Касе ки ёра санги камша мехоҳад, бо арзон меша. Анаи сабз боша, санги майда дора 300 сомон, ай 3 метраш. Бо аҷоиб хушрӯй бинед. Ай санги калон нест. Дигарош агар санги калон ё ки дожди киша хоҳед, ваяй арзонан. Анами дубайскиё мисол ай 120 сар мешан ваюшон. Сангои дождикаш. Иҷада боша сангое ки майда доранд, чӣ хеле ки гуфтам, нархаш аз 160 сомон то 200 сомон. Яй нигоҳ кунед чӣ қадр гулҳои хушрӯ омадагияй. Ин видеоро май корвон тарафи пажарка, ноливои дарвоза, якум ряд, контейнери 319 ба навор гирифтагием. Агар хоҳиш дошта бошед, метавонед омада бинед ва харидорӣ намоед. Боқӣ сарбаланду хунообод бошед. Хайр.